салом бинандагони хабар-тинҷӣ, ман Набиҷои Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Зулайхо Мамадшоева, овозхони тоҷик, гуфт чӣ гуна бояд зист. Овозхони тоҷик Зулайхо Мамадшоева дар саҳифаи дар инстаграмаш мардуми Тоҷикистонро насиҳат карда, ки ба гапи мардум гӯш надиҳанд ва ба фикри мардуми атроф ту доим фарбеҳӣ, бад, лоғар, кадпаст ё хеле баланд ва хоказо ҳастӣ. Туро то охири умр ғайбат мекунанд. Барои ин бояд тарзе зист, ки ту мехоҳӣ, навишта Зулайхо. Бо ахиран овозхони тоҷик як таронаи ҳунармандии шаҳир Аҳмад Зоҳир Дилакамро бозхонӣ карда, барои он клип сабт намуд. Намоҳанг дар Туркия сабт шуда, дар он Зулайхо бо чанд пироҳани зебо, аз ҷумла либоси афғонӣ, намудор мешавад. Продюсери Маҳмадшоева гуфта буд, ки барои омода кардани он маблағи зиёдеро сарф кардан лозим аст. Худи Зулайхо Маҳмадшоева дар саҳифаи инстаграмаш ба Манижа Давлатова барои кӯмак дар омода намудани тарона ва намоҳанги Дилакам изҳори миннатдорӣ кардааст. Дӯстони азиз, ин буд видеои мо ва шумо чӣ фикр доред? Оё ин дуруст аст насиҳати Зулайхо? Бале, ба фикри ман дуруст аст, ки одамо ҳамеша ғайбат мекунанд. Ту дар ҷое чӣ коре накунӣ, одамо аз пуштат гап мезананд ва ғайбат мекунанд. Ва мо бояд ба гапи Зулайхо Маҳмадшоева зиндагӣ кунем ва гӯш диҳем, оё не? Дар комментария ҳатман нависед.